дар толори гимназияи якуми шаҳри Хуҷанд машварати августии шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд доир гардид. Дар машварат раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзода, муовини сардори раёсати маориф дар вилояти Суғд Сайфуллохон Раҳматов ва Муқим Болтиев сармутахассиси шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд, директорони муассисаҳои таълимӣ ва томактабии шаҳр иштирок доштанд. Дар оғоз дар бораи фаъолияти шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд, дастовард ва камбудиҳои ҷойдошта дар соли хониши 2019-2020 маълумот пешниҳод гардида барои фаъолияти минбаъда дар соли хониши нав вазифагузорӣ карда шуд. Дар соли 2020 аз буҷаи маҳаллӣ 2,427,686 сомонӣ маблағ барои мустаҳкам кардани пои моддӣ ва ободани муассисаҳои таълимӣ равона гардиданд. аз ҷумла барои таъмир ва ободани муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ 1,613,118 сомонӣ, барои муассисаҳои томактабӣ 430,268 сомонӣ, барои муҷаҳҳаз гардонидани кабинетҳои фаннӣ 221,000 сомонӣ, барои харидории компютерҳо 163,300 сомонӣ ҷудо гардиданд. шӯъбаи маориф баҳри ба амал татбиқ намудани қарори шаҳри Хуҷанд дар бораи амалӣ намудани барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 коргарӣ менамояд. дар шаҳри Хуҷанд имрӯз 46 муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ аз ҷумла 32 продуксиони давлатӣ, 4 продуксиони хусусӣ фаъолият менамоянд, ки дар он 10,286 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. сипас чанде аз намояндагон ва роҳбарони муассисаҳои таълимӣ ва таҳсилоти томактабӣ баромад карда оид ба фаъолияти худ маъруза намуданд. муовини сардори раёсати маориф низ дар машварати августӣ суханронӣ карда, нақши кормандони шӯъбаи маорифро дар рушди ин соҳа дар вилоят назаррас хонд. зикр кард, ки дарсҳо дар соли хониши нав дар тамоми муассисаҳои таълимии вилоят дар 2 баст ва 45 дақиқа гузаронида мешавад. ҳоло ягон тағйирот дар самти таълим ба ҷуз риояи қоидаҳои беҳдоштӣ вуҷуд надорад. фаъолияти шоистаи маорифчиёни шаҳр ва робитаи хуби онҳо бо падару модарони хонандагон аст, ки муассилини муассисаҳои таълимии шаҳр дар олимпиадаву озмунҳои гуногуни дохиливу байналмилалӣ фаъолона ширкат варзида соҳиби мақом ва ҷоизаҳои ифтихорӣ мегарданд. соли таҳсили сифри гардишдикарӣ шуда дар даври ҷумҳурии олимпиадаи фаннии мактабу антабачагон хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр ба дарёфти 18 ҷоиза ифтихорӣ сазовор гардиданд, ки ин яке аз нишондиҳандаҳои беҳтарин дар вилоят маҳсуб меёбад. шоиси тазаввур аст, ки ҳамасола теъдоди барандагони аттестати аълои универсалӣ ва равиявӣ бо медалҳои тилло ва нуқра аз муассисаҳои таълимии вилоят меафзояд. соли равон ин теъдод ба 15 адад расид, ки 7 нафари онҳо хатткунандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд мебошанд. бо баробари дастовардҳо камбудиҳои ҷиддии шӯъбаи маориф низ зиёд раст шуд. соли хониши 2019-2020 дар байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ 9 ҳолати ҷиноятсодиркунӣ ба қайд гирифта шудааст. ин ҳолатҳо нигаронкунанда буда барои бартараф кардани он корбарии ҳамаҷониба лозим аст, таъкид гардид зимни ҷамомат. пешвои муаззими миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон хеле равшану возеҳ муайян намуда таъкид доштанд. дар шароити ҷаҳонӣ пуртазоду мураккаби имрӯза вазифаи ҳар яки мо аз он иборат аст, ки насли наврасро аз таъсири манфию хатарноки ҳар гуна равияву ҳаракатҳои бегона эмин нигоҳ дорем. онҳоро дар рӯҳии ватандӯстиву ватандорӣ, ифтихор аз арзишҳову фарҳанги миллӣ тарбия намоед ва муҳимтар асавад онҳоро бо шароити мусоиди таҳсилу зиндагии осуда таъмин созем. чанд рӯзи охир дар баъзе аз сомонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ оид ба фаъолият оғоз кардани кӯдакистонҳо эълон нашр шуда буд. масъулон таъкид доштанд, ки фаъолияти муассисаҳои томактабӣ низ аз санаи 17 август идома хоҳад ёфт. Маъруф Муҳаммадзода раиси шаҳри Хуҷанд ба маорифчиёни шаҳр таъкид дошт, ки барои баландбардоштани сатҳу сифати таълим заҳмат намуда истодаанд ва натиҷаи он аз дастовардҳои хонандагон муайян шуда истодааст. лекин новбаста аз ин гуфта шуд, ки барои бартараф намудани мушкилию муаммоҳои ҷиддӣ ҳамкории ҳамаҷонибии омӯзгорон ва падару модарон бояд пурзӯд шавад. ҳамкории зишт надоштани муаллимон бо падару модари хонандагон ёки берун мондани бачаҳо аз назорат дар вақти фориғ аз дарс, яъне берун аз дарс. дар ҳамин ҳолатҳо кӯдакон ба қонуншиканӣ ёки ҷинояткорӣ даст мезананд. дар ҳамин ҳолатҳо мо бояд ки имрӯз куллан корбариро дигар намуда ислоҳ кунем.
айб аст ки дар шаҳри хуҷанд мо чунин меқдор дастовардҳо дорем, ғолибони олимпиадао дорем, медалҳои тилло гирифта истодем, нуқра гирифта истодем, лекин як самти корро мо албатта кор бе камбудӣ намешавад, лекин мо бояд ки ин камбудӣ ҷиддӣ аст, мо бояд сари вақт ислоҳ кунем. ман бовари комил дорам ки маорифчиҳои шаҳр азоидӣ ин ҳам мебарам дар ҷанбасти хониши навбатӣ мо мумкин бо сарбаландона мегӯем ки қонуншиканӣ дар сатҳи ҷавонон ё ки наврасон хонандагон кам шудааст. баъди таътили тӯлонӣ мактаббачагон аз санаи 17 август ба мактаб бармегарданд. дар шароити пандемия аз маорифчиён талаб шуд ки масъулиятро дучанд сохта дар таъмин намудани солимии ҷомеа хусусан насли наврас беаҳамият набошанд. яъне кӯдакҳо аз дур чиқили ки дар тавсияҳо гуфта салом алейк шуруъ кунанд, якдигар ки дар вақти танаффусҳо ҷавз нашаванд, якдигар ки бевосита нашавад, чӣ могӯяд разиши бевосита якдигар нашавад. ин як дуюмаш ана ҳолатое ки мана мо сари вақт дасташона бо маҳлулҳо безарар гардонӣ кунем, бениқоб ягон каса ба муассиса намонем. ҳар як муассиса бояд ки тепловизор дошта бошад, чанда даромад дошта бошад, ҳар як даромаду дар алоҳидагӣ тепловизорҳо бояд бошад. сипас дар вазъияти тантанавӣ ба чанде аз директорони муассисаҳои таълимӣ ва мудирони кӯдакистонҳо, омӯзгорони фаъол нишони аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. مدیر مؤسسه تعلیمی تا مکتبی رقم 11 قدردانی می‌گردد. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.